салом алейкум дӯстони азиз, созаи нағзен саломатиё хубаи тамошобинони азиз, боз ҳам скидка рафтеста ёзима шумо да нишон метиҳам. Киртои фасони туркӣ арзон шудагай бозори Корвон тарафи пажарка байни якуму дуюм дарвоза ряди магазинои шишагӣ 112 магазин. Ман рақамашонам мемонам дар рӯи экран. Доставка доранд. Марҳамат духтаро, ана иҷа киртоҳои турецки ҳамаш чанд мешна? 350 сомон турецки киртои фасон духтарако. Рақамҳои телефони савдогар ҳаст дар рӯи экран. Нависен барои маълумоти бештар. Марҳамат бинен ва ёшон ҳар хелай ай фасонашон. Ина киртои и дона и кори дастӣ дора бо. Мана ҳамаш кори дастидор. Бо медонед ки кори дастидорш қиматтар мебиёя, лекин шумо дар аксия ҳам 350 сомонда инора метонен харидорӣ кунен. Турецки тоза. Мана паплинакои белмандо буда. Духтаро як хушхабар дорум то на марҳамат гӯш кунен. Касе ки соҳиби чалаи тилло шидан хоҳа, инчунин соҳиби як гала туҳфаи фасон шидан хоҳа, пас анем хоҳарак да нависен, шумора дар командаи худаш регистратсия мекунад, нигоҳ кунен чӣ қадр туҳфаҳои зур мондагиянд. Фақат командаи анеми хоҳарак да инами туҳфаро шумо метонен ки бурд кунен. Кор дар компанияи Фаберликай медонен ки яке аз компанияҳои бойтаринаи Фаберлик ҳози занҳои тоҷик ҳама кору фаъолият кардаистиянд ва пешравии ҳамаи шумо аз дастгирии команда мешавад. Яке аз беҳтарин командаҳо анами командаи хоҳаракай. Нависенша шуморо дастгирӣ мекунанд, шумо ҳамроҳшон метонен кора оғоз кунен. Духтаро беҳтарин корай. Фаберлик на танҳо мисол маош метиҳад, балки бонусҳои беҳад калон метиҳад. Туҳфа аз ҷониби ҳам директор мегирен, ҳам аз ҷониби вай компания худаш бо туҳфа мегирен. Беғарз аз маош, беғарз аз бонусҳои пулӣ, инчунин туҳфаҳои калон дорад. Духтаро марҳамат абучи ман бинен белмандо хушрӯяхтон медонен ки паплини ғавси фасонай мешуби ҳичи намешава. Ина размерош чӣ хел мондаги? Размеро ҳама ҳаста размер. Калониш чандай? 58. То 58 размер ҳаст духтарако. Анаиш бо дига модель иш чанд сомон? Ишам ҳамон 350, иношам 350 сомони духтаро. Марҳамат касе дар корай. Ина киртои аксиони дар бозори Корвон. Ана бади моделоша бинен, ин моделакошам фасон ҳамаш киртои идона. Бо нархи дастрас ҳози 300 сомон 350 сомон нишон метем. Баъд насиб боша бо абая ва дигар чизошонам аксия кардагиян ва ёшам пешниҳод мекунам. Ана ин моделора бинен. Ёям 350. Мана джинсай материалыш. Джинс баринай. Мана нигоҳ кунен. Духтаро ям 350 сомон. Беҳад хушрӯча. Ана бо ҳастай дар ин тараф. Ана ин моделора бинен чӣ хел фасонак. Ёям 350 сомон. Ремешокати мехоҳен мекунен, хоҳен бе ремешок. Материалш ранги глянцевый ипекай. Аз ин расветка дора. Чандта расветкае духтаро аз курта? Бо расветкаоша, размероша метавонен аз хичон пурсен. Боз шумо да сурат мепартоен духтаро, чизе ки нафаҳмиден. Ёш чандан? Ишам 350 сомон. Истилакора мекованд духтаро. Марҳамат биёен. Анам магазин рақам 112 да ҳастай. Як бор дигар такрор мекунем. Бозори Корвон тарафи пажарка байни якуму дуюм дарвоза мешавад. Яди магазинои шишагӣ 112 магазин. Инаира бинен. Аҷоибак. Иям ҳамихе духтаро. Аз ин як расветкая? Аз ин як расветка мондаи духтаро. Хулас ҳамаш фасонак. Ана иноям скидка кардагиян мана 350 сомонӣ. Ана баъд ин моделора бинен спорт стил аҷоибак. Иёшам ҳамихе духтарако 350 сомон. Бой пеш биёен хитон бинен тамошобино. Боварӣ дору маъқултон мешава. Инчунин анаи киртоошон хушрӯ. Материалш микровилветая? 350 сомон. Ягон шехели нишон метиҳ варҷон? Не нигоҳ кунен. 350 сомон. Материалш микровилвет. Фасонак. Сабукак духтаро. Ира миҳози мепушен. Расветкоша бинен чӣ хел бисёр. Фасонаш як хела на?
размер ҳастай духтарако мана моделош ҳамаш як хелай ана и тараф дабух ҳаст абайҳои хушрӯ ҳамаш аксияшдагиян арзон ина чанд сум шиданё духтарако 800 сомона абая 600 сомон пешниҳод шудагиай ина расветкаҳоша бинен расветка дора размер дора бо биёен хитон хушрӯ тамошо карда ба ҳазур интихоб кунен ана инчунин ҳастай аднатониша бе ҳичи баъзеҳо скромнира нағз мебинанд инигин дошта қафоша ё ҳамаш кори дастӣ духтаро бинен ҳамаям ино 600 сомонӣ шидагиян марамат касе ки хоҳишмандай омада тамошо кунен борошон бисёра интихобош мана иш двойка иям ҳам тройкая шарфам дора 600 сомон бинен борчиха бисёра эҷада моделои фасон моделои хушрӯ ҳиҷобам доштиян мана иям 600 сомон ҳиҷобам вишифкадори хушрӯш 600 сомонӣ ана иша бинен бо иқа хушрӯ духтаро ира бинен материалш ҳам хе аҷоиботай и чие материалш хушрӯи бадай духтаро сабу какай мана ям ами 600 сомон шидагиай мана ҳиҷоб астай духтарако як бори дигар такрор мекунем ин навор аз бозори корвонай тарафи тилобоз тарафи пажарка байни якуму дуюм дарвоза мана 112 магазин и рангш қахшро расветкаш нежни ина нигоҳ кунен ҳамаи ҳами кори дастӣ мана бинен беҳадам фасонай духтарако иҷада бу сиёҳошам ҳастай мана сиёҳошам фасонай сафедам мекунанд бисёриё бинен сафед чанд модел доран моделои хушрӯ доран марҳамат маҳкамакш астай кушодаш астай остинша манай моделша бинен беҳад фасон ишам ҳами ҳамашам хел 600 сомон кадомиша ки гирифтен иёша бинен бо чихе моделакои хушрӯ доран ана баи сирдечко фасона иёш чанда ичи дора тройка духтаро поёнда нестая ҳозир ай поёнам нишон метиҳам нигоҳ кунен и тройкаяй дубайский тозаш 600 сомон мана и сиёҳуш бо ҳам сиёҳ дора ҳам сафед дора ҳама намуд ҳастай нархаш 600 сомон духтарако мана биёен бо айпеш пӯшида бинен материалша бинен иша бинен бо кори дастӣ қахшро иямами 600 сомон миё ҳамаш корои дастӣ доран аҷоиб ишамам хела мана ҳамаш 600 сомонӣ узорои фасон нигоҳ кунен бо ин моделам ҳастай ин моделшам хушрӯ мана кори дастӣ ин материалш хушрӯай духтаро шута мепӯшен ҳичи намешава пад намезана обда намедроя духтарако мана иша бинем бо фасони дигар намудаш ана баъдан иҷа интихоби шӯрай бо биёен хитон сурат мепартояндтона ана нигоҳ кунен қисми боло и тройкая 1100 сомон и қисми болошуна бинен чихе фасонак хушрӯ ҳамаш ана и модело чи инаи моделоям 1100 сомона баъд ипек доранд духтарако инаи моделош чанд сомон инаи ипеко 700 сомон инош чи ҳам боло ҳамаш 700 сомон фақат амиш қиматаям дутта инами дутта духтаро купра ипекай қиматай 1000 чандай 1200 сомонай ана инош бошад ҳамаш ипеко 700 сомон расветкоша бинен чиқа расветкаакои фасон доранд марҳамат духтарако биёен бо айпеш борошона якта ба якта тамошо кунен боваридору махултон мешава ва духтарако нигоҳ кунен яъни ино двойкаян беҳад фасонак як тиша бурукшам нишонтен мана кожаный бурукш клёшай ба ҳазурак метонен ки пӯшен
нархш 300 сомона, акция шудагай 300 сомон двойка. Сиёҳуш аст, бежевиш аст, коричневиш. Марамад, аз иноям метонен харидорӣ кунен. Размеро ҳамаш ҳаст. Таро шарфҳои тайёр, марҳамат 60 сомон. Хушрӯ будай шарфҳои тайёр шуд, марҳамат биненда. Кори дастиам дора. Ира бинен. Не каплёзи модда даен. Мана чанд та рангу, чанд та расветка. Марҳамат. Чанд фасон. Кадомиша ки мегирен 60 сомон. Инаи моделоям ҳаста. Иам расветка дорад. Хтарако двойкаян диден 60 сомонӣ. Марҳамат биён бо айпеш бинен.